ҳолат акнун ман ба дар хусуси паҳлавони дигари ӯзбекистони ягон фикр ё дилагии дигаре надорам, аммо бисёр ҳам дучеҳрае ҳастанд ки бояд дар лоақал сабқатҳои чорякниҳоӣ ё ниманиҳоӣ дидор анҷом медоданд. Акнун ин дирӯз ҳам тавассути телевизиони варзиш маросими қурракашӣ чун манзур гардид, ҳамин тавр шуд. Биёед бибинем акнун он чӣ дар майдон мебинем боз ҳам дақиқтар, равшантар, возеҳтар хоҳад шуд. ва Халифаев Мулло Раҷаб ин ҳам зодаи ноҳияи Рашт аст, паҳлавоне ки дар Федератсияи Россия иқомат мекунад, шаҳрвандии ин кишварро дорад. 2 сол қабл ҳам дар чемпионати Россия барандаи медали тилло шуд. Ин бузургтарин дастовард барои дастпарвари мактаби варзишии тоҷик аст ва имсол дар чемпионати Россия дар ҳамин вазни 66 кило соҳиби медали биринҷӣ шуд, узви мунтахаби Федератсияи Россия. ҳоло аз тими Россия инҷо ҳунарнамоӣ мекунад, яъне Федератсияи Россияро дар мусобиқаи байналмилалии ҷоми президент муаррифӣ карда истодааст. ва Баҳром Суфиев ки чемпиони чандкаратаи мамлакат ҳам дар гӯштини ҷуддо, ҳам дар гӯштини миллӣ ва ҳам дар самбо дар мусобиқаи гран-при Ӯзбекистон ҳам ширкат варзид. Як таҷрибаи беҳтар, як маҳорати хуб ҳам дорад. ҳарду ҳам арзанданд. Ба ростӣ инҷо ягон нафар наметавонад бигӯяд ки кор чӣ гуна сурат мегирад. Халифаев ҳам амалҳои тактикии хеле хубу беҳтар дорад. Баҳром Суфиев аз дақиқаҳои аввал акнун инҷо ҳам руҷӯъ мекунад ки лоақал имтиёзи аввалинро ба даст оварад. Аммо касбият ҳаст инҷо бибинед. Баҳром ва Халифаев ҳарду ман фикр мекунам инҳо сазовор ба ҳамон зинаҳои ифтихорӣ буданд. Чун гуфтем ки бисёр афсӯс ки акнун ба зергурӯҳи ду зергурӯҳи поёнӣ агар инҳо шомил мешуданд, баъдан майдондорӣ дар рақобатҳои чорякниҳоӣ комилан ранги дигар мегирифт. Ин мураббии Халифаев аст, Мулло Раҷаб, ки аз Федератсияи Россия омаданд. Ин паҳлавони тоҷик табор воқеан ҳам дар ин раванд, дар ин лаҳзае ки бисёр ҳам ҷолибтарин фурсатро дарёфтанд, ҷолибтарин фурсатро Шералӣ Бозоров ва чанд тан аз нафарони дигаре ки воқеан ҳам дар ин ҷараён месазад аз ин ҳолат. Ман дар хусуси ана ҳамон ҳолат биёед гуфтем ки ягон сухан нагӯям ки Баҳром афзалӣ дорад ё Халифаев. Ва дақиқ инҷо ҳам мактаби гӯштини Кӯлобшаҳр бисёр ҳам рушд ёфтанашро дигар бора собит кард. Бисёр ҳам Халифаевро фиреб дод ва бо як тактикаи ғайри чашмдош ин партофте ки Суфиев анҷом дод воқеан ҳам арзанда аст. Табассум дар лабони Абдулло Саидхоҷаев ки хеле ҳам бештар ва зиёдтар инҷо ва боз ҳам Абдулло Бозоров, ин фарзанди Шералӣ Бозоров, паҳлавононе ки имрӯз мебинем, сулолае ки имрӯз хеле бештару зиёдтар албатта рушд мекунад ва боз ҳам дар ин нимаи майдон чеҳраҳои асил, паҳлавононе ки пагоҳ ҳунарнамоӣ мекунанд, зуд коргардон манзури мо менамоянд. ҷолибтарин рақобат буд ба ростӣ, бисёр ҳам хотирмон. хуб, ҳамакунун боз як рақобати дигари варзишгарони мо бо варзишгарони хориҷ. Насимбоев намояндаи ҷумҳурии Тоҷикистон ана дар экранҳои мои шумо бо либосҳои сафед ва Тилолов Муҳриддин намояндаи ҷумҳурии Ӯзбекистон бо либосҳои кабудар дар ин майдон мешаванд. Ва бубинед ки рақобати ҳарду ин варзишгарро кӣ доварӣ мекунад. Албатта ин боиси ифтихор ҳам ҳаст ки бо унвони мо аллакай на танҳо дар рақобатҳо, аллакай дар чунин мусобиқаҳо